салом шунавандагони азиз, нашри ин соатаи барномаи иттилоотии хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир бо таҳввулоти Тоҷикистону ҷаҳон мешунавед ва имрӯз душанбе 8 июни 2020 сол аст. хабарҳои рӯзро аз шаҳри Екатеринбург шурӯъ мекунем. тавре аз нашрҳои қаблӣ огоҳ ҳастед, санаи 26 майи соли равон зиёда аз 50 нафар шаҳрвандони Тоҷикистонро ки дар боздоштгоҳи муваққатӣ барои нигоҳдории шаҳрвандони хориҷӣ дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Русия қарор доштанд, бо як парвози махсус ба душанбе интиқол доданд. аммо он рӯз аз миёни дигар шаҳрвандон Далер Давлатов натавонист аз боздоштгоҳ ба фурудгоҳ равад. он замон намояндагони консулгарии генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбурги Русия иллати ба Тоҷикистон интиқол наёфтани Далер Давлатовро дар номуайянии шахсияти ӯ рабт дода буданд, чунки ин нафар бо худ ягон ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият надоштааст. ҳоло бошад бо дархости консулгарӣ, хадамоти ба қайдгириву шиносномадиҳӣ Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавоби мусбат ирсол доштааст, яъне шахсият ва шаҳрвандии Далер Давлатов муайян ва тасдиқи худро ёфтааст. консули генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Русия Саидзода Зафар Шералӣ зимни тамоси телефонӣ иброз дошт. ҳоло хадамоти ба қайдгириву шиносномадиҳӣ Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон шахсияти Далер Давлатовро муайяну тасдиқ намудааст. аммо ҳуҷҷатгузорӣ барои баргардонидани Далер Давлатов ба Тоҷикистон омода аст. дар парвози чартери наздиктарин ӯро ҳатман ба ватан хоҳем фиристод, иброз дошт консули генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Русия Зафар Саидзода. ҳамчунин дар қазияи номуайянии шаҳрвандии як зодаи Тоҷикистон бо номи Қузиев Фурқат Хурсандович ки он низ дар боздоштгоҳи муваққатӣ барои шаҳрвандони хориҷӣ нигоҳдорӣ мешавад, консули генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Русия Зафар Саидзода бо истинод ба сардори боздоштгоҳи муваққатӣ барои нигоҳдории шаҳрвандони хориҷии шаҳри Екатеринбург Александр Филиппов иброз дошт ки Фурқат Қузиев дар ҳоли ҳозир шахси бешаҳрванд буда барои бозгашт ба Тоҷикистон майл надорад ва мехоҳад ки дар Русия бемонаду ба корҳои ҷамъиятӣ машғул гардад ва дар ҳамин рӯзҳо бояд мурофиаи додгоҳӣ баргузор гардад. интизор меравад ки додгоҳ бо қарори худ Фурқат Қузиевро аз боздоштгоҳи муваққатӣ барои нигоҳдории шаҳрвандони хориҷӣ озод карда ва ӯро расман ҳамчун шахси бешаҳрванд мешиносад. дар ин лаҳзаҳои барои ҳама мушкил консулгарии генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Русия баҳри бозгашти шаҳрвандони кишвар ба Тоҷикистон, алал хусус онҳое ки дар боздоштгоҳҳо қарор мегиранд, ҳама чораҳои саривақтӣ ва таъхирнопазирро меандешад, таъкид дошт консули генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Русия Саидзода Зафар Шералӣ. таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳонро шумо мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. имрӯз 8 июн дар Ӯзбекистон пас аз 80 рӯзи карантин дарҳои масҷидҳои панҷвақта ва ҷомеа дар минтақаҳои сабз барои намозгузорон боз шуд. хотиррасон мекунем ки ситоди ҷумҳуриявӣ зидди мубориза бо коронавирус дар ҷумҳурии Ӯзбекистон минтақаҳои кишварашро аз рӯи харитаи ранга тақсимбандӣ кардааст ки ранги сабз минтақаи бехавфро дар назар дорад. мақомот дар Ӯзбекистон таъкид мекунанд ки ҳама масҷидҳо ҳаррӯза безараргардонӣ карда мешаванд ва ҳамчунин намозгузорон муаззафанд ки адои намозро бо риояи қоидаҳои иҷтимоӣ ки масофаи 1.5 то 2 метрро дар бар мегирад риоя созанд. ҳамчунин бепӯшидани ниқобҳои тиббӣ ба масҷид даромадан дар Ӯзбекистон муваққатан маън аст. ин чораро ниҳодҳои зидди эпидемиологӣ ва Вазорати тандурустии ҷумҳурии Ӯзбекистон ба татбиқи риояи муқаррароти санитариву гигиении шахси намозгузорон рабт медиҳанд. ҳамзамон ташкили маъракаҳои оммавии динӣ ҳоло ҳам маън аст дар Ӯзбекистон, то шаҳрвандон аз манбаъҳои номаълум аз коронавирус гирифтор нашаванд ва сироятро дар байни аҳолӣ паҳн накунанд. хотиррасон мекунем ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ масҷидҳо аз 18 апрели соли равон баста шуданд. шӯрои уламои Тоҷикистон баргузории намозҳои муштаракро бино ба пешгирии паҳншавии коронавирус дар масҷидҳои кишвар манъ кардааст. рӯзи 4 марти ҳамин сол шӯрои уламо ба сокинони кишвар тавсия дод ки ба хотири пешгирии паҳншавии коронавирус аз намозҳои муштарак дар масҷидҳо худдорӣ кунанд. танҳо ба намози ҷаноза истисно карда шудааст. ва аз Ӯзбекистону Тоҷикистон бармегардем ба Москав. рӯзи якшанбе 7 июн ҳавопаймоҳо аз Москав ба Бишкек 402 шаҳрванди Қирғизистонро
ба ватанашон интиқол доданд. маълумот дар бораи ин парвози махсус дар саҳифаи фейсбукии сафорати ҷумҳурии қирғизистон дар федератсияи русия гузошта шудааст, менависад агентии Фарғона. дар байни мусофирони ба Бишкек интиқол ёфта занони ҳомиладор, модарони кӯдакони синни то мактаби дошта, инчунин 34 нафар шахсони гирифтори бемории вазнӣ низ интиқол ёфтанд. тавре гуфта мешавад, ҳама мусофирон аз ҷониби духтурон муоина гардиданд ва баъдан ба тайёра роҳ дода шуданд. дафтари матбуоти сафорати ҷумҳурии қирғизистон дар федератсияи русия хабар медиҳад ки барои тасдиқи ҳуҷҷатҳои тиббии мусофирон гурӯҳи махсуси кории иборат аз табибон ташкил карда шуд, ки онҳо мусофиронро аз назар гузарониданд. дар маҷмӯъ ба сафорати қирғизистон дар русия беш аз 5000 ариза аз қирғизистон бо дархости баргардонидани наздиконашон аз русия ирсол карда шудааст. дар ин замина ташкилу ба роҳ мондани парвозҳои чартерӣ идома хоҳад ёфт ва дар давоми моҳҳои июн ва июл ҳамаи шаҳрвандони қирғизистон аз қаламрави федератсияи русия хориҷ карда мешаванд. ғайр аз он намояндагони сафорат бо мақомоти шаҳрдории Москав ҷиҳати таъмини муҳоҷирон бо манзили муваққатӣ, яъне хобгоҳҳо ва маводи хӯрокворӣ, инчунин имкони паст кардани нархи парвозҳо дар хати сайрҳои Москав-Ош ва Москав-Бишкек музокиро доранд, хабар доданд аз сафорати ҷумҳурии Қирғизистон дар федератсияи русия. хабарҳои рӯзро идома медиҳем мустақиман ва аз Москав ба Тоҷикистон бармегардем. дар ҷумҳурии Тоҷикистон имсол мақомот тасмим доранд ки миқдори зироати картошкаро то 40% афзоиш диҳанд, хабар медиҳад вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон. зикр мегардад ки кишвар аввали моҳи июни соли ҷорӣ дар майдони зиёда аз 54,2 гектар картошка шинонида шудааст, ки ин рақам 83% нақшаи пешбинишударо ташкил медиҳад. ёдовар мешавем ки дар охири моҳи апрели соли равон дар бозори кишоварзӣ нархи маҳсулоти аз ҳама серталаб дар Тоҷикистон картошка якбора боло рафт. агар дар аввали моҳи март дар бозорҳои душанбе арзиши 1 килограмм картошка ба ҳисоби меёнат 4 сомонӣ бошад, пас аз 22 апрел нархи он аз 6 то 9 сомонӣ ба назар мерасид. норасоии картошка дар Тоҷикистон ба он рабт дода шуд, ки ҳосили соли гузашта аллакай ба итмом нарасида буд ва ҳосили нав ҳанӯз пухта нашудааст. ёдовар мешавем ки қаблан президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон даъват ба амал оварда буд, ки кишти баҳории зироатҳо вобаста ба вазъи имрӯзаи ҷаҳонӣ зиёд карда шаванд, то фаровонии бозори истеъмолӣ таъмин гардад ва шаҳрвандон тавонанд бо нархҳои дастрас маҳсулоти мавриди ниёзи хешро харидорӣ кунанд. шунавандагони азиз, дар охири нашри хабарӣ як хабари фаврӣ низ ҳаст. хабаргузори Азия Плюс менависад ки раиси шаҳри Кӯло Баҳром Иноятзода имрӯз 8 июн бо гумони содир кардани ҷиноятҳои коррупсионӣ аз ҷониби кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон боздошт шудааст. қаблан ронандаи шахсии раиси шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон Хурсандалӣ Хуррамов ва сардори шӯъбаи қабули дафтари шаҳрдории Кӯло Фирӯз Қурбонов бо далелҳои содир кардани ҷиноятҳои коррупсионӣ дастгир карда шуда буданд. иттилоъ медиҳад Азия Плюс бо истинод ба маркази робитаҳои ҷамъиятии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳангоми тафтиши пешакӣ шахсони номбаршуда шаҳодат доданд, ки онҳо бо дастури раиси шаҳри Кӯлоб ҷиноятҳои коррупсионӣ содир карданд, омадааст дар гузориш. ғайр аз он якчанд сокини Кӯлоб ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бо ариза дар бораи фасод аз ҷониби раиси шаҳр муроҷиат карданд ва баъзе изҳори шаҳрвандон тасдиқ карда шудааст. навишта мешавад дар хабар. нисбати далели мазкур парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. ҳоло шарҳи бештари қазия дар даст нест. муҳимтарин таҳаввулоти Тоҷикистону минтақаро шумо мустақиман рӯи мавҷи радиои Моҷир дар тӯли беш аз 10 дақиқа шунидед. имрӯз 8 июни 2020 сол аст ва рӯзи душанбе. бо хабарҳои тоза дар соатҳои баъдӣ саломат бошед.